Ҷурабек Холмуродов соли таваллудаш 1999 сокини ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон барои содир намудани беш аз 10 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ боздошт гардид. Номбурда бо як нафар ҳамаслакаш аз заминҳои чарогоҳи ҳудуди ноҳияи Темурмалик чорваҳои шаҳрвандонро дуздӣ карданд. Чунончи номбурдагон аз чарогоҳи ҷамоати деҳоти Каримшоев як сар чорвои шаҳрванд Раҳмонов Исломҷон сокини ноҳияи мазкурро тасарруф карданд. ҳамин тариқ ҳаракатҳои ҷиноятии худро идома дода боз аз чарогоҳи ҷамоати деҳоти мазкур як сар чорвои калони шохдори шаҳрванд Одилхон Ҷалолов сокини ноҳияи зикргардидаро низ ба яхмо бурданд. Инчунин 12 сар чорваҳои хурди шаҳрванд Фарҳод Тоировро ҳам тасарруф карда ба ӯ зарари калони иқтисодӣ расониданд. Мавриди қайд аст ки ин дастгиршудагон аз моҳи апрели соли ҷорӣ то ин ҷониб ба дуздии чорваи мардум машғул гардида аз ин ҳисоб фоида ба даст меоваранд. Зарари расонидаи ин нафарони гумонбар ба ҷабрдидаҳо наздики 50 000 сомониро ташкил медиҳад. Айни ҳол гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.